дар филм дар бораи хиёнатҳои аз ин ҳам бузургтар нест кардани олимон, журналистон, сиёсатмадорон аз ҷумлаи Муҳаммад Осимӣ, Сайф Афардӣ, Юсуф Исоқӣ, Минҳоҷ Ғуломов, Отахон Латифӣ, Карим Юлдошев, Кароматло Қурбонов, Муҳиддин Олимпур, Ҷумъахони Ҳотамӣ, Хушбахти Ҳайдаршо, ин нафарое ки дар инҷа номбар шуданд, инҳо гули сари сабаби миллати тоҷик буданд. барои тарбия кардани як нафар аз ҳамин гуна мутахассисон 10 солаҳо, мумкин 50 солаҳо вақт дар кор буд. вале бибинед ки ҳадафмандона барои тарсу ваҳмро дар дили мардум ҷо кардан ва қатру куштори интеллигенсияи пешқадам даст задан ва мехостанд ба ҳамин роҳ мардумро яъне боз ҳам ба тарс, ҳарос, яъсу ноумедӣ биёранд. хурсандона онҳо ба мақсадшон нарасиданд, вале ин хиёнатҳое ки онҳо карданд дар таърих сабт шудааст ва ҳеҷ вақт аз андешаи мардуми миллати тоҷик, аз кишвари мо ҳеҷ вақт зудуда намегарданд.